Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракотуҳ. Бобо киҷодай? Бобо медони дар киҷоай? Тамошо кунед. Манзараҳои зебои Тоҷикистонро тамошо кунед. Манзараҳои зебои Тоҷикистонро тамошо кунед. Бобо дар Тоҷикистони азизу сарбуландум. Омадам корбори нав. Корбори нав сар мекунам. яъне ки тоҷик бояд бупара. агар ман парида натунам, пас ман тоҷики сарбуланд нестам. ҳамин тоҷикои хасакиам. не ки ман алҳамдулиллоҳ тоҷики тоҷдорам, тоҷики ватандӯстдорам, тоҷики барои Тоҷикистони азизам ҷони худ дареғ намедорам ва бисёр блогерҳо прикол мекунанд ки тоҷик бупара. ана ҳамин бобо париданша тамошо кунед. париданша ҳамин қуллаҳои баланд, ҳамин қуллаҳои баланд ба ҳамин паридаву фуромадан тамошо кунед. и паридани ма яъне ки бо тавассути шамол мешавад. шамола ма чӣ хел определит мекунам ай кадом тарафа мана. рӯша дидӣ? шамола ҳамин тарафа. рӯш ҳамин ё дар кор мешавад барои паридан. мана рӯш барои паридан определит мекунад ки шамол ҳамин тарафа. ина неси мегардам боис мегардам. заки ҳамин мисл паридан дар кор. фаҳмиден? интизори паридани бобо шавен. тоҷик бояд бупара. баъд як чизи дигаро ман интересоват кардам. дар ҳамин коҳои баланди Тоҷикистони азиз сарбуландам як чиза факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳру печати бобиги хати мегӯ ки анами бутай ҳами алафай ҳами ман ята пир иш пир шида ман иш ёшакай ёшакай чи алафай ҳами чи гилай ман хели гилакая боҷашда тари бо чи дора чи медонам охим тари охе ман якҷо медонам чи ай охеми чи ай намиё ну зерис камитари бинависен чи меган ира охида ман ай пеш худам насохтам ин табиати Тоҷикистон мера гул карда биромада шукуфтаам хели зери камитара бинависен ки чи хели гилай паридан аҳишин биромад наворҳои бобора интизор